ва ба ҷои он ҷарима кардани онҳоро тасдиқ намуд. ин айни ҳол тасдиқ ва аниқ шид мумкин ки баъди соли нав қувваи қонунии худша пайдо кунад. хоб як роҳи осони ёфтани ҳамон одам барои шумо мешавад. як каме боша чизои манфиатнока ба мардум пешниҳод мекунем дар доираи қонун. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. тамошобинони азизу гироми қадр, агар нафарҳое ки мехоҳанд фаҳмидан аз кадом шаҳрҳои Федератсияи Русия запрет доранд ё нафарҳое ки мехоҳанд фаҳмидан запретҳошон кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед. проверкаи аниқ ва дақиқ мекуна, ҷавобша ба шумо мега. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. ҷарима ба ҷои ихроҷ. думаи давлатӣ ислоҳот дар бораи муҳоҷиронро қабул кард. ҷузъиёти ислоҳоти нав ба қонунгузории Русия дар бораи муҳоҷирон маълум шуд. думаи давлатӣ гуфт ки акнун онҳо чӣ гуна қонуншиканиҳоро ҷазо хоҳанд донд. дар қонунгузории Федератсияи Русия оиди шаҳрвандони хориҷӣ камтар тағйирот ва иловаҳои нав ворид карда шуд. думаи давлатӣ идеяи ихроҷ накардани муҳоҷирони қонуншикани муҳоҷир ва ба ҷои он ҷарима кардани онҳоро тасдиқ намуд. бо вуҷуди он думаи давлатии Федератсияи Русия гуфт ки киҳо аз ба ҷои депортатсия шудан метавонанд ки ҷарима карда шаванд. нафарҳое ки андозсупорандаи доимӣ мебошанд ва дар Федератсияи Русия манзили доимӣ доранд. додгоҳ ба таври инфиродӣ қарор медиҳад ки ба ҷинояткор чӣ кор кунад. агар ин ҷиноят ҷазои сахте аз қабили ихроҷро пешбинӣ накунад, пас муҳоҷирро аз 40 то 50 ҳазор рубл ҷарима ва ба иҷрои корҳои ҳатмӣ ба муҳлати аз 150 то 200 соат водор мекунанд. яъне ҳар кирдор ва ҳар қонуншикание ки шаҳрвандони хориҷӣ дар Русия водор мекунанд, агар анҳамин қонуншиканиҳошон ба ҷиноятҳои вазнин дучор шидагӣ набоша, мисол мегирем, агар бе регистратсия гаштан, бе патент гаштан, аз иҷа пас шаҳрвандои хориҷиро депортатсия намекунанд барои ин кирдорҳо ва метавонанд ки аз 40 ҳазор рубл то 50 ҳазор рубл ҷаримашон кунанд. ин айни ҳол тасдиқ ва аниқ шид мумкин ки баъди соли нав қувваи қонунии худша пайдо кунад ва дар амал кор ва фаъолият кунад. гуфта мешавад ки мо айни ҳол дар бораи чизе гап задастем ки шурӯъ карда аз соли 2017 ҳамин пешниҳод шидагӣ буд ва инак ҳамин чиз ба имзо расид, яъне ки тасдиқ шид ки ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия қонуншиканӣ мекард ва дар як сол зиёда аз 3 административни правонарушения мекард, бо тариқи автоматӣ номаш дар номҳои дохил мешид ки бояд депортатсия карда шавад ва Федератсияи Русия тасмим гирифт ки аз иҷа пас депортатсияро камтар кунад ва ба ҷои запрет мондану ба ҷои депорт кардан шаҳрвандони хориҷиро бо ҷазоҳои хурди маъмурӣ ҷаримашон кунанд, запретшон намонанд. гуфта мешавад ки дар ин мавзӯъ хабарнигории Интерфакси Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ ана ҳамин чиза хотиррасон кард ва нашр карда гуфт. тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мард зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. як кас нависонда депортатсияи 5 сола штраф чанд сум даҳуй мешавад. депортатсия кушода карда намешавад ва ҳар касе ки шуморо ба пул кушода кардани депортатсияро пешниҳод мекунад, боварш накунед, ин имконнопазир мебошад. ведварения ё депортатсия дар ҳолате кушода карда мешавад ки мисол бе асос агар бо тариқи ашибка шуморо запрет мондагӣ бошанд ва шумо далели факт дошта бошед ки бе ягон основания шуморо запрет мондагианд ё ведварениятон кардагианд, дар ҳамин ҳолат бо тариқи адвокат мешавад кушода кунӣ, вале дигар ягон роҳи кушода кардан ба пул надорад. ҳотамова нависондай: ассалому алайкум, як хизмати шумо дар кор буд. як одама видео мекарден, хуб мешид.
вай одам айман қарз гирифта буд 1 сол пеш, лекин нияти баргардондан надорад. Суратош ҳаст, номерош ҳаст барои видео кардан. Ман модари 3 ятимам. ӯ одами қарзгирифтагӣ номаш Мард, лекин ман намефаҳмам ин хел одам чӣ хел хича мард ҳисоб мекунанд. Вай одама ними Тоҷикистон мешиносад, чунки вай одам халқи ғариба бо роша роҳӣ мекард, ай Москва ба Хуҷанд. Мутаассифона модари азиз, мо ҳеҷ чизо қатъи сару кор надорем. Яъне ки канали мо агар аҳамият дода бошем, ягон вақт хеле корода сару кор намегирад. Як каса бироварда дар мардум нишон додан. Ягон мисол одаме ки зарар мерасонад ё ягон кор дигар мекунад. Ростига мо ин корро ягон бор кардагӣ нестем ва хоҳиш мекунем ки нисбати ин гуна нафарҳо шумо метавонем ки ба мақомотҳои болоӣ муроҷиат кунед. Дар инҷа қонун ҳаст, дар инҷа мақомот ҳастай, ин гуна нафарҳоро чорабинӣ мекунанд. Тимболе ки шумо гуфтаистед ки ҳама адресоша дорум, мисол расмоша дорум, ин чизоро ки дошта бошед, хоб як роҳи осони ёфтани ҳамон одам барои шумо мешавад. Як каси дигар нависондаи ака даъвати ҳарбӣ буд шид ё ин ки не. Бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагӣ. Як каси дигар нависондаи ака критикара аҳамият нате ба суроғаи худат. Ман критикара аҳамият наметиҳам. Ҳар касе ки сухани бад менависонад, ман ҳаволаи ӯро ба Худованд месупорам ва кору фаъолияти худ ман идома додан мегирам. Ман шахсан худам ҳамин қадар чиза медонам ки ман ягон чизе пешниҳод намекунам ки ба мардум зараровар бошад ё ман ягон коре намекунам ки ба мардум зарар бирасонад. Канали ман тамошобинои худ ча дора, як каме боша чизои манфиатнока ба мардум пешниҳод мекунем дар доираи қонун. Ҷаҳонгир нависондай: ассалому алайкум, ака ман дар Узбекистон як моҳа регистратсияи туризм дорам. Метавонам як моҳи дигар дабавид кунам. Пешакӣ зиндаву саломат бошед, иншааллоҳ раҳмон. Ака бародарои азиз, чхеле ки худтон медонед, ҷумҳурии Узбекистон 10 шабона рӯз бе регистратсия гаштугузор кардана иҷозат додагӣ ҳаст ва ба мисли дигар давлатҳо вақте ки шумо мисол ай 10 шабона рӯз зиёд истода намешавед дар Узбекистон, мерен худтонро ба қайд мегиред, регистратсия мекунед ва шумо гуфтаистед ки як моҳа регистратсия кардагиам и буд шидесай ва дар ҳолате ки буд шидеса боша, бо метавонед ки ҳамира продлит кунед. Имконият ҳаст. Тиҷаи нависондай: акаи Сорбон регистратсия накарда телефон боз ба русча равем кор мекунад. Бале бародарои азиз, телефон вақте ки як моҳ зиёд мешавад дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷои симкартамониш аз кор мемонад. Яъне ҳамун симкартаҳое ки ворид мекунед, симкарта кор намекунад. Телефона вақте ки бо ба дигар ҷо мебаред, шумо телефонда симкартаи ҳамун давлата мемонед ва кор мекунад. Як каси дигар нависондаи ки ассалому алайкум акаҷон, рӯйхати билето дар куҷо мебирояд ва финал аниқ шид ё ин ки не? Бале бародарои азиз, рӯзи 14 финала мондагӣ ҳастем. Мо рӯйхати билето дар Telegram канал мебирояд. Чӣ хеле ки медонед, мо Telegram канал дорем, рӯйхати ғолибора, рӯйхати билетора, яъне ҳар як ғолибе ки призоша мегирад, мо дар Telegram канал видеоҳоша партофтагӣ ҳастем. Аз ҳамун вақташ то имрӯза ҳастай бо далчирам ҳамуҷа мепартоем. Ҳамза нависондай: ассалому алайкум, сози хуби ака. Ман соли 1996 14 декабр мара хизмат мебаранд ай даъвати баҳорӣ ё ин ки не? Бародарои азизу гиромӣ қадр, худтон ҳисоб кунед сол ва рӯзу моҳи таваллудтона ки кай 27 сола бошед, ҳамун вақт озод мешед. Як каси дигар нависондай: ассалому алайкум ака, ба мошини Opel гости дромада метавонем ё ин ки не? Чӣ маркаи мошине ки набоша, шумо ҳамчун меҳмон дромаданӣ бошед, агар метавонед ки ворид бошед. Бале, вақте ки шумо агар мошина мақсад доимӣ дроварданӣ бошед ба ҷумҳурии Тоҷикистон, солое кӯҳна боша, иҷозат додан намешавад. Ҷаҳонгир нависондай: хизмати алтернативӣ кай сар мешавад? Хизмати алтернативӣ нафарҳое ки мехоҳанд анҷом бутиянд, пеш аз оғоз шудани призов мераванд, худшона номнавис мекунанд ва ба хизмат сафарбар карда мешаванд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, барои продлит кардани патент кадом документҳо дар кораи пра мегуфтӣ? Барои продлит кардани патент бе гузаштани граница бояд ки шумо трудовой договор доштагӣ бошед. Вақте ки шумо трудовой договор доред, бе гузаштани граница то 3 маротибара метавонед ки продлит кунед, яъне ки 3 сол пайҳам граница ногузашта патента продлит карда мешавад. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то барномаҳои дигар, Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.